Клуб рафтаи бародар, тарафҳои клуб Данғара. Албатта рафтагӣ усуни московски рафтагӣ, мосе рафтагӣ. Дар ҳамин баҳорӣ аҳамият додае ки дар ҳамон қадои раҳ бениҳоят ҳамин хӯрокое ки ба алаф мешавад дар баҳорӣ хеле бисёр дида мешавад. Ҳаста ин ҳам тарафи ёли раҳи қирған мурай дар тарафҳои ҳамун раҳи сини қияи ҳамун Ғози Малик як чӣ мегӯянд ҳамуҷа ҳамуҷа дар ҷои ҳамин чалов палов утала ҳамин алафҳои барои ҳамин чӣ баҳория ҳамуҷа бисёр нигоҳ кардам дидам. Мушоҳида кардем ки шумо мушоҳида кардем ки дар ҳамин тарафи минтақаи ғарм рашт рафтан нест ҳамин чизо. Нест албатта ин ростай нестай барои ки халқи мардуми иса алафхӯр нестанд чи хеле? Алафхӯр ҳастанд мекунанд дар ҳамон хонашон ки дар раҳ да намекунанд худшо мекунанд доранд худшо дар хонашон ҳамон модел ҳамон алафа худшо мехаранд худшо мекунанд авая дар хонашон мисол аунҷа барои чӣ мекунанд усни куло мардуми бисёр мардум ус мераванд ҳам аунҷа охир ҳамон чизо ҳамон алаф ҳавора худшо вай мекунанд худшо намехаранд намедонанд ки ҳамин хеле чизо даразашон интерес метавон мегиранд мехаранд хай чизо ҳамин чи ао хоҷагиҳое ки дар хонашон мекунанд мехаранд во намехаранд айда во мераванд ҳамон модела мисол ҳамон алафи ҳавора худшо мехаранд банчаша меравад мисол занак шаҳидисаш биёяд мегӯяд ки занак биги як моделова ки мо дар як навор тамошо кардем дидем бас барои шумо чӣ хеле дар хонаи мо инаи парвишо меҳмон буд моделова хӯрдем бисёр бамаза хай бо таърифи масалан мо мардак худаш ҳамин мардак мегӯяд ки чӣ хеле вай мо мисол агар бигем мега таъриф мекунем ки масалан ҳозир хайш ка ду киша тӯшна мегам акти кампиро вагзана гуне ки масалан ман таъриф наменам да хуб мешид ки дар минтақаҳои тарафҳои шумо ҳам бисёр хориҷиҳо меоянд на танҳо мисол мо балки аз тамоми минтақаҳо ба рашт замин тамошо меоянд сайр сайёҳ меоянд хубтар мешид ки дар ҳамин баҳор бо ҳамин хӯрокҳо бисёр мешед ҳамин хӯрокҳо ташкил карда мешуд. албатта чаро не хеле чизо ҳастанд мекунанд сайёҳон меоянд мехӯранд ҳамо алафҳо чӣ мекунанд мебинанд ҳатто ман барои як моделова ҳозир ин ҳамин ҳозир агар як чизе ки пеши гапда мебахшед ҳамин сайёҳо ҳозир ҳамин барои ҳамин касал ҳозир камтар шид пеш беҳад бисёр буд меомаданд мардум беҳад меомаданд рӯи сайёҳ бисёр буда ҳамин малавсидакишу мошиниш қатӣ ҳама хеле бисёр меомаданд мардум чӣ мекарданд тамошо мекарданд нигаҳ мекарданд ҳозир ки айтар ки инаи касали коронавирус омад дигар мардум наметонистанд омада мардум ҳамон сайёҳҳо ҳозир кам ба назар мерасанд дар ҳамин минтақаҳои мо пеш бисёр ба назар будам чӣ буд баъд аз ҳамин коронавирус гум шидан мо боз омадем ба тоҷикистон ки ба дигарон нишон диҳем ки бародарон дӯстон нафароне ки омадани ҳастанд сайёҳ кардани ҳастанд бе ташвиш биёянд тамошо кунанд ба ҳазур кушода боди ҳавои тоза касе ба касе коре надоранд.